салом дӯстони азиз, ҳоло ман бо шумо дар бораи мастер ҳиринг суҳбат мекунам. хуб, аксари муҳоҷироне ки тавассути сарҳади Мексико ба амрико ворид шудаанд, онҳо ба мастер ҳиринг мераванд. Соддатар карда агар гӯем, ин мурофиаи аввали судии шумо аст. хуб, дар таҷрибае ки мо доштем, яъне дар мастер ҳиринги дар суди аввали як бародарамон иштирок кардем, ҳаминро ман мушоҳида кардам ки судя ба муҳоҷирон чӣ мегӯяд. асосан судя ба 4 мавзӯъ таваҷҷӯҳ кард. якум мавзӯъ ин буд, ки судя аз муҳоҷирон пурсид ки оё онҳо адвокат доранд ё на. ва онҳое ки гуфтанд ки адвокат надоранд, барои онҳо рӯйхати адвокатҳои пробоноро доданд ва хоҳиш карданд ки онҳо метавонанд дар то мурофиаи дигар барои худ адвокат пайдо кунанд ва пурсиданд ки оё барои адвокат ёфтан вақт барои онҳо лозим аст ё не. вақте муҳоҷир ҳа гуфт, судя вақти мурофиаи дуюмро як каме тӯлонитар монд, масалан 9 моҳ баъд, 1 сол баъд ё 1.5 сол баъд. масъалаи дуюме ки судя ба муҳоҷирон гуфт, ин оид ба суроғаи зиндагӣ буд. судя гуфт ки муҳоҷир вазифадор аст ки дар муддати 5 рӯзи кӯчиданаш ба нишонии нав суд ва ICE ё ин ки DHS Department of Homeland Security ро огоҳ кунад. ин маънои он надорад ки вақте шумо адресатона, яъне нишонии зиндагӣ, суроғаатона иваз кардед, ҳатман бояд ин ниҳодҳоро огоҳ кунед. шумо медонед ки дар амрико аксари тамосҳои суд ва хадамоти муҳоҷират, Department of Homeland Security бо муҳоҷирон тавассути мейл, тавассути мактубҳо сурат мегирад. барои ҳамин суд мехоҳад мутмаин бошад ки шумо дар ҳамон нишоние зиндагӣ мекунед ки онҳо дар базаи иттилоотии худ оид ба шумо доранд. ва масъалаи дигаре ки судя ба муҳоҷирон гуфт, ин иштирок кардан дар мурофиаҳои судӣ аст. яъне ҳар вақте ки шумо мурофиаи судӣ доред, бояд талош кунед ки дар он ҳатман иштирок кунед. вагарна судя метавонад дар ғайби шумо ҳукми ихроҷатона барорад. барои ҳамин судя гуфт ки шумо бояд ҳатман дар мурофиаҳо иштирок кунед. агар мабодо иштирок карда наметавонед, бояд пешакӣ судро огоҳ кунед ки шумо бо кадом сабаб дар мурофиа иштирок карда наметавонед. масъалаи дигаре ки судя ба муҳоҷирон гуфт, ин марбут ба аризаи паноҳандагӣ буд. судя гуфт ки агар шумо барои ба ватанатон баргаштан метарсед, дар муддати 1 сол метавонед аризаи паноҳандагии худатонро супоред. яъне агар муҳоҷире ки тавассути сарҳади Мексико омад ва дар муддати 1 соли инҷо буданаш аз баргаштанаш хатар эҳсос мекунад ва мегӯяд ки зиндагии ман дар хатар аст, метавонад аризаи паноҳандагии худашро супорад. барои супурдан ба аризаи паноҳандагӣ қонунҳои амрико 1 сол муайян кардааст. яъне вақте ки аз рӯзе ки шумо ба амрико ворид шудед, аз ҳамон рӯз сар карда дар тӯли 1 сол шумо метавонед ки барои паноҳандагӣ ариза супоред. хуб дӯстони азиз, ҳамин маълумоте ки буд ки мо ба даст овардем. барои шумо муваффақият ва бурдборӣ орзу мекунем. талош мекунем ки дар видеоҳои минбаъда агар маълумотҳои муфиде ба дастамон омад, барои шумо онро бигӯем. муваффақ бошед.